салому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. дар студия бо шумо Мадина Назарова. тавре хабар додем субҳи имрӯз бо сабаби фаромадани кӯҳпора дар километри 119 роҳи автомобилгарди Душанбе-Чаноқ аз самти ноҳияи Айни роҳ муваққатан манъ шуда буд. вобаста ба ҳолати пешомада дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода фавран ба маҳалли ҳодиса рафта бевосита ба рафти корҳои бартарафсозии офати табиӣ шинос шуданд. субҳи рӯзи 2 майи соли 2019 дар километри 119 роҳи автомобилгарди Душанбе-Чаноқ аз самти ноҳияи Айни лағжиши кӯҳпора ба амал омада ҳаракати воситаҳои нақлиёт манъ гардида буд. бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати бартарафсозии офати табиӣ ва таъмин намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар ин масир таҳти роҳбарии сарвазири мамлакат, ниҳодҳои марбута, намояндагони вазорати нақлиёт, вазорати корҳои дохилӣ, кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ба ҷои ҳодиса ҳозир шуданд. корҳои бартарафсозӣ аз ҷониби кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифодаи техникаҳои пуриқтидор анҷом дода шуда ва шоҳроҳ аз сангу кӯҳпораҳо дар фурсати кӯтоҳ тоза карда шуд. тавре иттилоъ дода мешавад, резиши санг аз баландии тақрибан 80 метр ба вуқӯъ пайваста 50-60 метри роҳи мазкурро пӯшонидааст. хушбахтона дар натиҷаи ин офати табиӣ хисороти моливу ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон беиз фаъолият намуда сари вақт тавонистанд роҳро боз намоянд. айни замон ҳаракати воситаҳои нақлиёт тавассути роҳи автомобилгарди Душанбе-Чаноқ аз пойтахти мамлакат ба вилояти Суғд ва аз вилояти Суғд ба шаҳри Душанбе пурра таъмин карда шудааст. нуриддини Қурбон, Меҳрӯзи Ҷумъа, Собири Абдурозиқ барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. таи 12 солаи охир дар ҳалли мушкилоти марбут ба об ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббусҳои созанда нақши асосӣ дорад. татбиқи 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар заминаи ташаббусҳои қаблии кишвари мо имкон фароҳам хоҳад овард ки проблемаҳои вобаста ба ин неъмати бебаҳо дар сайёра тадриҷан ҳалли худро пайдо намояд. шарҳи Маҳаммадалӣ Сафар. таҷрибаи андӯхтаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар раванди татбиқи 10-солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт солҳои 2005-2015 собит кард, ки ин қабил 10-солаҳо метавонанд ҷиҳати мусоидат ба татбиқи вазифаю ҳадафҳо дар соҳаи рушд омили муҳим ва басо манфиатбор бошанд. аз ину моҳи декабри соли 2016 бо ташаббуси навбатии ҷониби Тоҷикистон маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо иттифоқи оро қатномаро дар бораи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 қабул кард. татбиқи амалҳои 10-солаи нав дар сатҳҳои миллӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ барои расидан ба ҳадафи рушди устувор марбут ба захираҳои об ва ҳифзи ин неъмати бебаҳо мусоидат менамояд. зимни баргузории нишасти сатҳи баланд таҳти унвони дар роҳи татбиқи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 19 сентябри соли 2017 дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид бо ибтикори ҷумҳурии Тоҷикистон роҳҳо ва усулҳои муассири пешбурди 10-солаи нави байналмилалӣ ва расидан ба ҳадафи шашуми рушди устувор мавриди баррасӣ қарор гирифт, ки ин тадбири муҳим барои рушду тавсеяи ҳамкориҳо дар самти татбиқи муваффақонаи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 замина фароҳам месозад. татбиқи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 боз имкониятҳои бештареро дар роҳи расидан ба ҳадафҳои рушд фароҳам сохта муҷиби зиндагии осоишта ва бо саодати кулли кишварҳои ҷаҳон хоҳад гашт. баргузории чорабиниҳои сатҳи баланд тӯли 2 10-солаи охир вобаста ба ҳалли мушкилоти об бо саҳми бевоситаи ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар онҳо намояндагони созмону ташкилотҳои бо нуфузи байналмилалӣ ширкат намуданд, обрӯу нуфуз ва мавқеи кишвари моро ба ҳайси узви фаъол ва комилҳуқуқи Созмони Милали Муттаҳид дар арсаи ҷаҳон боз ҳам баланд гардонидааст. идомаи ахбор.
давоми 3 моҳи соли равон аз ҷониби кормандони раёсати стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз мағозаву дуконҳои шаҳру деҳоти вилоят беш аз 1 тонна маҳсулоти пастифат ва муҳлати истеъмолашон гузашта аз муомилот гирифта шуд. гузориши Тоҷинисои Файзуллобек. раёсати стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои ба фурӯш баровардани маҳсулоти пастсифат ва муҳлати истеъмолаш гузашта пайваста рейдҳову корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ мемонад. маҳсулоти пастсифате ки аз ҷониби кормандони раёсати стандартизатсия мурури 3 моҳ аз мағозаву дӯконҳои ҳудуди вилоят ҷамъоварӣ гардидааст, ҳақиқатан барои саломатии ҳар фард хатари ҷиддиро пеш оварда метавонад, зеро аксарияти ин маҳсулотро кӯдакон истеъмол менамоянд ва он ба саломатии онҳо таъсир нахоҳад монд. ҳамаи он чизҳои пастифат, ҳамаи он маҳсулотҳои пастифат ва то ҳатто бозиҷаҳои кӯдаконае ки яъне аз дар таркибашон бисёр чизҳои зараровар дорад, барои кӯдакон хело ва хело ҳам ба саломатиашон зарар мерасонад, яъне нобуд карда мешавад. дар озмоишгоҳи ташхис маҳсулотҳои қаннодӣ, ҳасибӣ, маҳсулотҳои ғайри спиртиву машруботи спиртӣ, маҳсулоти ширӣ, бозиҷаҳои гуногуни кӯдакон ва дигар маҳсулот аз ташхис гузаронида шудааст ки дар умум он 1549 килограммро ташкил медиҳад. 255 адад шишаҳои арақҳои худсохт, нӯшокиҳои энергетикӣ аз рӯи сифати бехатарӣ, тамғагузорӣ ва ҳолатҳои дигар мусодира гардидан низ ба ин маҳсулот алоқа дошт. 490 килограмм маҳсулоте пастсифат ошкор шуд ки дар маҷмӯъ зиёда аз 1 тонну 71 килограммро ташкил медиҳад. чунин маҳсулотҳо ба талаботи стандартҳои давлатӣ ҷавобгӯ нестанд. маҳсулотҳои хӯрока бошанд, асосан бо он сабаб аз муомилот гирифта шуданд ки муҳлати истеъмоли онҳо гузаштагӣ мебошад. маҳсулоти пастсифат ва муҳлати истифодааш гузаштагӣ пурра ба ҷои махсус бурда шуда дар назди шахсони холис несту нобуд карда шуд. донистани ҳуқуқҳои истеъмолкунандагон онҳоро аз истеъмоли маҳсулоти пастсифат ва муҳлаташ гузаштагӣ эми нигоҳ медорад. аз ин рӯ аз харидории маҳсулоти пастсифат худдорӣ варзида, дар бораи сифат, бехатарии мол, муҳлат ва дигар нуқсонҳои он аз фурӯшанда дар ҷараёни харидорӣ маълумот бояд талаб намуд. дар штати Махараштрայի Ҳиндустон дар натиҷаи таркиш 15 хизматчии ҳарбӣ ҳалок шуд. гурӯҳҳои силоҳбадаст ба ду штати Нигерия ҳамла намуда даҳон нафар аз сокинони осоиштаро ба ҳалокат расонданд. шарҳи хабарҳо аз хориҷии мамлакат. дар минтақаи Гачировали штати Махараштрայի Ҳиндустон таркиш рух дод. дар натиҷа 15 хизматчии ҳарбӣ ба ҳалокат расид. мувофиқи маълумоти васоити ахбори оммаи маҳаллӣ, ҳангоми гузаштани нақлиёти боркаше ки низомиёнро интиқол медод, таҷҳизоти таркандаи дар роҳ хобонда шуда, таркидан нақлиёт ба қисмҳо ҷудо шудааст. ҳукуматдорони Ҳиндустон иброз медоранд ки таҷҳизоти таркандаро дар роҳи нақлиётгузар гурӯҳҳои ҷиноятпешаи маҳаллӣ ҷой карданд. чанд рӯз қабл дар минтақаи мазкур гурӯҳҳои ҷиноятпеша чанд нақлиётро оташ зада буданд. аз рӯи маълумоти кормандони сохторҳои қудратии Ҳиндустон дар штати Махараштра гурӯҳҳои ҷудоихоҳ зиёд буда пайваста амнияти сокинонро халалдор мекунанд. дарёи Дрина ки аз ҳудуди Черногория, Сербия ва Босния мегузарад, ба партобгоҳи пластикӣ табдил ёфтааст. сокинони кишварҳои мазкур иброз медоранд ки ҳамасола аз дохили ин дарё ҳазорҳо тонна партоби пластикиро ба берун мебароранд, вале вазъ ҳамоно нигаронкунанда боқӣ мемонад. кормандони хадамоти дахлдор наметавонанд пурра дарёи Дринаро аз партоби пластикӣ тоза намоянд. моҳидорон иброз медоранд ки ба дарёи мазкур сокинон партоби пластикиро партофта онро ифлос мекунанд. дар Босния аксари дарёҳо пур аз чунин партоби пластикӣ мебошад. дар шаҳри Девинпорти штати Айоваи Штатҳои Муттаҳидаи Америка боришот обхезиро ба миён овард. дар натиҷа садҳо бинои истиқомативу маъмурӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифт. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ сокинонро тавассути қайиқ ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. офати табиӣ хатои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, аҳолии чанд минтақа бебарқ монданд. ҳамчунин обхезӣ ба роҳу пулҳо ва садҳо нақлиёт зарари ҷиддӣ расонд. дар робита ба ин дар шаҳри Девинпорти штати Айоваи Штатҳои Муттаҳидаи Америка ҳолати фавқулода эълон карда шудааст. барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд.
дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ хоҷагидорон наслгирии чорворо баробар ба 104% нақша иҷро намуданд. Айни ҳол дар хоҷагиҳои ноҳия дар маҷмӯъ 35556 сар чорвои калон ва 66029 сар моли майда парвариш карда мешавад. гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ вилояти Хатон айни ҳол 74 хоҷагии деҳқонӣ ба чорводорӣ машғул аст ки дар онҳо 66029 сар моли майда, 35556 сар чорвои калони шохдор ва 558 сар аст парвариш карда мешавад. дар асоси татбиқи барномаи давлатии оид ба рушди соҳа ва амалӣ гаштани лоиҳаи рушди чорводорӣ ва чарогоҳҳо дар хоҷагиҳои ноҳия соласол саршумори чорво зиёд ва нишондоди истеҳсолӣ низ афзун мегардад. соли равон аз ин ҳисоб ва парвариши чорвои хушзод маъракаи наслгириро чорводорони ноҳия баробар ба 104% нақшаи дурнамо таъмин намуданд. маъракаи муҳими соҳаи чорводорӣ ки ин наслгирӣ мебошад имрӯз дар арафаи анҷомёбӣ буда 7783 сар барои бузғула гирифта шудааст ки ин иҷрои дурнаморо 104.5% таъмин намуда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта наздик ба 500 сар зиёд мебошад. дар хоҷагиҳои ноҳия барои беталаф нигоҳ доштани чорво имрӯзҳо аз ҷониби мутахассисони соҳа анҷом додани тадбирҳои байторӣ идома дорад. дар асоси ин нақшаи чорабинӣ аллакай дар зиёда аз 40 хоҷагии чорводорӣ барои пешгирии хуруҷи якчанд нави беморӣ корҳои байторӣ амалӣ карда шудааст. барои солим бардан нигоҳ доштани чорво ва тайёрӣ ба чарогоҳи тобистонаи мавсимӣ тамоми чорабиниҳои байторӣ сари вақт гузаронда шуда истодаанд. чорвои хоҷагиҳои ноҳия айни ҳол дар мавзеи ғарабдара, қиёмчашма ва чарогоҳҳои ҳудуди ҷамъияти деҳоти чӯбек парвариш карда мешавад. мавсими баҳори имсола барои хуб нашунамо ёфтани алафҳои табиӣ дар ин мавзеъ ва парвариши зироати хӯроки чорво хеле мусоид омад. бо истифода аз ин шароит кишоварзони ноҳия иқдом гирифтанд ки барои давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2019-2020 аз ҳоло ба ҷамъоварӣ ва захираи ҳарчи бештари хӯроки чорво шурӯъ намоянд. мо ният дорем ки зиёда аз 40,000 тонна хӯроки чорво захира намоем ки ин ба ҳисоби воҳиди хӯрока ба ҳар як чорвои шартӣ зиёда аз 20 воҳид хӯроки шартиро ташкил медиҳад. барои тибқи ин меъёр ба ҳар сар чорвои шартӣ таъмин намудани хӯрока имсол кишоварзони ноҳия иқдом гирифтанд ки нисбат ба соли гузашта 10,000 тонна бештар хӯроки чорво захира намоянд. дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бохтар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардид. 20 нафар довталаб тавонистанд бо маҳорати баланди худ ба даври вилоятии озмуни мазкур роҳ хат гиранд. гузориши хабарнигорони мо. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман мутобиқ ба амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи гиромидошти сатҳи баланд аз 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардида ҳадаф аз он дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, эҳтироми мақому маҳорати касбӣ, қадршиносии ҳунари иҷрокунандагӣ аз ҷумла сарояндагӣ, мутрибӣ ҳамчунин эҷоди ашъори ватандӯстона арзёбӣ мешавад. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман пеш аз ҳама ин бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва дар баробари ин пайдо намудани дарёфти истеъдодҳои нави ҷавон, истеъдодҳо ва тарғиби санъати касбӣ, ҳунари касбӣ аз ҳисоби мусиқачиён, эҷодкорон, шоирон, мутрибон, оҳангсозон аст ва боз арзгузорӣ ба он дастовардҳои давраи истиқлолияти давлатии мост. дар шаҳри Бохтар бештар наврасону хонандагони муассисаҳои таълимӣ завқи баланду истеъдоди хуби хешро нишон доданд. дар ҳар як номгӯи чорабинии фарҳангӣ бештар аз 20 нафар шогирдон номнавис шуда буданд ки воқеан ҳам аз ҳунари онҳо аъзои ҳакамон ва ширкаткунандагони маҳфили адабӣ фароғат мебурданд. дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок намудам ва шеъри ватан модар қироат кардам. бовар дорам ки барои ман баҳои баланд доданд ва як боварии комиле дар ман ҳаст ки дар озмуни ҷумҳуриявӣ сазовори яке аз ҷойҳои ифтихорӣ гардам. як хусусияти хоси раванди озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ин манъ будани истифодаи фонограмма дар раванди чорабинӣ буд. аз ҳамин хотир аъзои ҳакамон ба мазмуну мундариҷа, тавлиди суруду оҳангҳо ва истеъдоди наврасон бисёр ҷиддӣ таваҷҷӯҳ мекарданд. бо асбоби дутор ҳунари худро сайқал додам ва аз айёми кӯдакӣ ин меҳри санъат дар дили ман ҷой шуд. дар ин озмун иштирок карда ҳунари худро ба аъзои комиссия ба тамошобинон нишондам ва мехоҳам ки дар оянда сазовори ҳамин ҷоизаи ҳамин озмун шавам. озмун дар 3 давр ҷараён гирифта даври ниҳоӣ дар пойтахти мамлакат баргузор хоҳад шуд.
бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор. хайр саломат бошед.